воқеан ваҳдат як вожаи муқаддас аст ки ифодакунандаи ягонагӣ, ҳамдилӣ, ҳамфикрӣ, ҳамақидагӣ ва суботу ягонагӣ дар ҷомеа мебошад. Ваҳдатро метавон аз диди иҷтимоӣ ҳамчун як вазъияти иҷтимоию равонӣ маънӣ дод кард ки дар он эҳсоси ҳамдиливу ҳамақидагиву ягонагӣ аз ҳама гуна дигар манфиату дигар эҳсосот боло меистад. хусусан мафҳуми ваҳдат барои ҷомеаи Тоҷикистон маҳбубияти хос дорад, зеро мо медонем ки маҳз тавассути ваҳдат ҷомеаи паришонгаштаи тоҷик ба ҳам омад ва миллат ва давлат аз бисёр як вартаи мушкилу пешгӯинашаванда, аз як вазъияти бисёр мураккаб берун шуд. ва дар саргаи ҳамаи ин муваффақиятҳое ки имрӯз мо ба ваҳдат тавъам медонем, пеш аз ҳама талошҳо ва кӯшишҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меистад. солҳо мегузаранд ва таърих албатта хизмат ва он ҷонисориҳое ки пешвои муаззами миллат дар роҳи ба ҳам овардани мардуми паришон гаштаи тоҷик кардаанд, албатта боз арзишу қадри он баландтар мешавад.